Ассалому алейкум. Дӯстам шумо нағз. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Салом тамошобинои арзманд. бахши ҳаёне аст пешкаши шумо. Бо шумо ҳастем Иброҳим ва Умедҷон. Иброҳим, рафту ягон рӯз ту ба ҷангал рафтӣ, ба тамошо, ба саёҳат. Аз пояд мор газид. Худо мешавад. Чикор мекунӣ? Ё рафту нафареро дидӣ ки ӯро мор газидааст. Нав ҳамин ҳодиса шудааст, мор газидааст, мор нест ва ту ҳамин лаҳзаро дидӣ. Чикор мекунӣ? Дасту по хурда мешавад, намедонам чикор. Ман ба фикр биё беҳтараш тамошо кунем. Чӣ шуд ака? Моргазид. Бача. Мо? Ҳозир? Ягон чида дори банди. Ҳаста яз ҳозир. 20 дақиқа шид. Ҳозир. Ман оба нӯшидан мешма? Оба нӯши. Чо кади ака? Моргазид ака. О, мор? Намидо мора. Ассалому алейкум. Салом. Моргазид. Ёрдам те. Ассалому алейкум. дар чӣ ҳол ҳастӣ ки чунин дароз кашидаӣ? ҳолам хароб аст. Моргазид. Бист дақиқа шуд. танам сӯзиш дорад. ҳақма тарк кун. омадӣ дидӣ ки мардеро аз пояш мор газидааст. чикор мекунӣ? намедонам даст хӯрда мешудам, ягон аввал шамол медодам ё мепурсидам номашро ҳукумат истод аст. об медодӣ? Агар об медоштам об медодам. намедонам ба чор тараф фарёд мезадам, мегуфтам ки биёед ёрдам диҳед ё ягон алаф мемондам. биёд беҳтараш тамошо мекунем. кани месӯза иша месӯза. 20 дақиқа пеш почама мор газид. фаҳмо дар ин мавзӯъ дӯстрӯякони азиз, ман ба шумо нақл мекунам афсонаи ҳезункаш ва мор. ака, адресотон амада мегин? ма охирон таманниётона барои фарзандотон мегирам. биё. мора мор газид. якира омода натунистем панотон ба худо. озиё дақа. озиё. дасту под кор кардестай? гашта метонӣ? не? бисёр на. бу кани кепката? ака. дил гувоҳ медиҳад ки ту рустамӣ. чанд бор ба дилат гӯям ки рустам наяд. акакай суроб рустамай ба худо рустам аст. акай суроб рустам пои мара мор газида ёрдам кунед. назди заҳок билов. шашо зинаги имрӯз почама мор газида.
мортия гази ма мехапам мегаз мешавам чико ба даруни оташ андохтам мор ба даруни халқат омад аз даруни халқат гирифт моро халос кард ва ҳизмкаш барои гузартан гирифт яка карта надоре доре ин ина ҳашт бачо ина ҳашт ini nabud ой дигарадро не там бигирем шумо ҷам накунед ай бай ака о надорӣ ва ин буд афсонаи ҳезумкаш ва мор ҳолати беморро мебинем агар ҳолаташ хуб бошад агар роҳ гашта тавонад аз дасташ бардошта ба ҷои дар корӣ мебарем агар не сари китф бошад ё пешибар не пешибар намешавад чунки ҷангал аст роҳ душвор аст мумкин сари китф ё дастаи кашф бардошта ба самти рӯи наздик бале ҳамин корро ман мекардам ман ҳам ҳамин тавр мекардам раҳ гашта метавонем ака камтар поёнтар равем раҳи мошина биён ака як кӯшиш кунем бе чӯба хапем тезтар рафтан дар кор яка мана куҷо мебарӣ ака раҳи тарафа дард мегирад почаи ман аз пояш каш аз пояш сахаш Гӯш! Наяток! почаи ман афсоси биё хе поён да бозӣ мекунем бо мерем ака давай чи барин мара ба шумо хоби ширинро таманно мекунем дӯстони азиз шумо метавонед наҳаросида ба тамошои ҷангал равед фақат эҳтиёт карданро фаромӯш накунед ин буд бахши ҳа ё не бо шумо будем иброҳим ва умедҷон хайр